Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи RAHSH TJ. Дӯстони азиз, дар имзо навор 12 хона, замин ва квартираҳои нав омода кардем ки пешкаштон мегардонем. Видеонавори моро то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментария нависем ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кора. Мо дар видео оянда ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои реклама дорен, метавонем ки дар номерои имо ва WhatsApp роӣ кунем. Мо дар видео оянда реклама мемонем. Курс имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 154 сомонӣ. аз шумо хоҳиш мекунем ки агар имконият дошта бошем видеонавори моро дар имотон подлиста кунем. хеле кори хуб мешид. мо бошад наворро сар мекунем то охираш тамошо кунем. рафтем. якум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дӯстон қарор дорад дар шаҳри бохтар дар кушониён ҷамоати бӯстонқалав мешавад. деҳаи механизатор дӯстон наздикиҳои аэропорт мешавад. ҷои беҳтарин аст. 10 сотиқ замина ки 3 дар хона дорад. якта калидор дорад. об свеч аст. дар даруни хония ҳаммом ошхонаашам кардагӣ аст ки дӯстон хона бо семинблоки сифати баланд карда тайёр карда шудааст ки хона навсохта коробка аст. фақат рангбур дар тирезаша мечаспонем дӯстони азиз. бо як чандари дигар фундаментҳои барои дигар чизам рехтагӣ аст. се тарафи хона маҳкам аст. ҷош ҷои беҳтарина ки уже одамо зиндагӣ кардесиянд. фурӯхта мешавад бо нархи 200 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. рақамҳошон дар поёни видео дӯстони азиз рақамҳои расияшона имо ва WhatsApp доранд. метавонед ки дигар маълумоти пурраша гирем. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар деҳаи меҳробод дӯстон пеши масҷиди ҳоҷи тӯйчӣ мешавад. пеши завод дар наздикиш мактаб, мағоза, медпункт, садик ҳамин хел чизо ҳаст ки ҷош беҳтарина уже одамо давоно зиндагӣ кардаистанд дӯстон. обшим 6 сотиқ замина ки ду тарафи хона маҳкам аст. ҳуҷҷатҳош 100%. ду камаз санг дорад ва ду камаз дигар қум дорад ки барои стройка сар кардантона мешавад. об соч бе проблем аст ва дарахтони навниҳоли мевадиҳанда ҳам шинондагӣ ҳаст. фурӯхта мешавад бо нархи $17,000 бо савдо ҳам мешавад. агар бо тоҷикӣ гирем 194 000 сомон мешавад. кадом метавонад харидор бошад? рақамҳои тоҷикистоншон ва рақамҳои россияшон аст. имо ва WhatsApp ҳам дорад. метавонед ки дигар маълумоти пурраша гирем бардорон. агар шумо ҳам дошта бошед ҳам хеле замини фурӯшӣ, квартира, хона ё мошин, дар номерои имо ва WhatsApp роӣ кунед бардорон. мо дар видео оянда реклама мемонем. лайкотто намонед дарек надоре. видеонавори моро подлиста кунед. чӣ хонае ки дар кора нависем мо ба шумо пешкаш мекунем. квартираи фурӯшӣ дорем ки дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино пеши балинсаи глазноида мешавад. бардони азиз дом дар пеши ҳаминҷа қарор дорад. як хонага квартира аст ки дар якум ошона қарор дорад. 36 квадрати метр. агар ки хоҳед тақсим карда дукоматагам карда мешавад. об светш дорад. ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом, термикс, балкон ҳамаш қоидавӣ аст ки ҷои беҳтаринда қарор дорад. як тага гаражи мошинам дорад ки дар поёни қатишон ҳисоб мекунанд. фурӯхта мешавад бо нархи 206 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. об светш бе ягон камбудия мега постоянӣ ҳаст. агар шумо харидор бошед ягон маълумоти дар кор бошед на рақамҳошон дар поёни видео метавонед ки занг зада дигар маълумоти 100% айхчон гирен. марҳамат. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дӯстон қарор дорад дар ноҳияи ёвон дар ҷамоати деҳаи ҷавонӣ гуфтагӣ аст. дӯстон хай аниқтар маълумотшо мегирен. обшим 5 сотиқ заминае ки 3 дар хона дорад. коробка аст. гирди хона маҳкам аст. дар дарони хона ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммомшам кардагӣ аст ки проекти нав аст. хона бо семинблок бардоштагӣ аст. фақат рангу бору ҳамин хел монтаж кардану дар тирезаҳош мондагӣ аст. дӯстони азиз об свечам ҳаст бе ягон проблема. фурӯхта мешавад бо нархи 165 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам дорад. вариантҳои алиши ҳам аст. бо хонаи дукоматага мегад алиш мекунем. бо квартира кадомитон ҳамин хел вариант дори болоиш пул метиҳанд. марҳамат. квартираи фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар 112 микрорайон аст. яъне ки райони Сино мешавад. духонага квартира аст. дар дуюм ошона қарор дорад. доми
4 этажа аст, кирпичня, 40 квадрати метр, об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммон, балкон ҳастай. Дар поёнам як гаражи мошинам ҳастай. хона барои зиндагӣ кардан мешавад ремонтшам соза фурӯхта мешавад бо нархи 290 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам дорад. кадомтон агар ягон маълумотш ба шумо фаҳмо набошад дар рақамошон муроҷиат кунед ва маълумоти 100% гирем. дӯстон хона бо арзон карда мешавад. марҳама. замини фурӯшӣ ҳастед. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри бохтар дар ноҳияи ҷалолиддини балхи румӣ мешавад. бардони азиз тарафи калхозобод кадоме медонад. 5 сотиқ замин ҳастад ки дар инҷа об свечам ҳастад. фурӯхта мешавад бо нархи 50 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам дорад. вариантҳои алиши ҳам ҳастад бо мошинкаи мошинои Vectra ё ки Mercedes бошад болоиш маҳсилат мекунем гуфтагиай. дар қариби остановкаи калон қарор дорад, яъне ки лаби раҳи калон дар замин дар инҷа уже территорияш да уже одамо зиндагӣ кардастанд. обуш бе проблема. кадомтон агар дӯстон харидани бошад дар 5 сотиқ замин 50 000 сомон дар ҷалолиддини румии балхи метавонед ки дигар маълумоти пурраша гиред. квартираи фурӯшии навбатии мо дӯстон қарор дорад дар шаҳри бохтар дар қурғонтепа пеши води вахш намешавад, пеши кургавой, пеши тепа, яъне ки сомонӣ барое ки бисёр фаҳмо ба шумо фаҳмо бошад. бардорон дохонага квартира ҳастад дар сеюм ошона қарор дорад. доми 9 этажа ҳастад, 57 квадрати метр, об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, лифт, ҳамаш қоидави аст. агар ремонти хона беҳтарин аст бо ҳама шароитҳои зиндагӣ таъминай. хона без посредника, яъне ки соҳиби хона худаш чӣ кардагӣ ҳастад, қатъи худаш гап мезанед. намин рақамошон дар поёни видео дӯстон фурӯхта мешавад бо нархи 228 000 сомонӣ ки бо савдои хубам дорад. агар кадоме харидори аниқ бошад гуфтааст муомила мекунем. марҳамат, дигар маълумоти пурраша дӯстон худтон гиред. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дӯстон қарор дорад дар шаҳри ҳисор дар ҷамоати шарора мешавад, деҳаи уртабӯз. обшим 3,5 сотиқ замин аст, қариб 4 сотиқа мега соҳибшон. 5 дар хона кардагӣ тайёра ки хонаҳо ремонти беҳтарин доранд. ва як тайя дигар ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммомшам отделни ҳастад ки тайёр аст. об светш ҳастад ва як чанд намуд дарахтони мевадиҳанда шунодагӣ ҳастад ки инҷа уже одамо зиндагӣ кардесанд бе ягон камбудия. фурӯхта мешавад бо нархи 120 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад, кадоме ки харидори аниқ бошад. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст, фақат медоред зиндагӣ мекунед. дӯстон агар кадометон харидор бошад рақамошон дар поёни видео метавонед муроҷиат кард ва маълумоти 100% гиред. бардорон хоҳиш карда ки беҳуда занг назана фақат харидоро. квартираи фурӯшии бародарон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт дар якум Советский. духонага квартира ҳастад дар сеюм ошона қарор дорад, 32 квадрати метр, об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, балкон ҳамаш қоидави ҳастад. дар наздикиш мактаб ва садик, балниса ва мағоза, масҷид, ҳамин хел чизо дар наздикиш ҳастад. дӯстони азиз ки срочна фурӯхта мешавад. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин ҳастад, беҳтарин ремонт кардагӣ аст. фурӯхта мешавад бо нархи 262 300 сомонӣ бо савдо ҳам мешавад. кадометон агар бародаро харидор бошанд рақамошон дар поёни видео метавонед дигар маълумоти 100% гирен. лайкотона дариғ лайкота намонед, чӣ хонае ки дар кора дар комментария нависен, мо ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дӯстон қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ дар Ленский район мешавад. бардони азиз аниқ маълумотро аз худашон мегирен. обшим 3 сотиқ замин аст, 3 дар хона дорад, якта калидор, якта подвал, якта кухни отделни аст ва якта ҳавзи 9 тонаҳа обам ҳаста мегӯяд. гирди хона маҳкам аст дӯстони азиз, даронош ремонт дорад ва якчанд намуд дарахтонам шинодагӣ аст ки хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст. маълумоти 100% бардорон ай худшон мегирен. ошхона, ҳоҷатхона ҳам ихелчушам отделни ҳастад. фурӯхта мешавад бо нархи 140 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. аниқтар маълумоти пурраша ва 100% ай соҳибшон мегирен. рақамошон дар поёни видео бардорон. марҳамат.
квартираи фурӯшӣ ҳастаед дӯстон қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар райони Шамсиддини Шоҳин. Як хонага квартира ҳастад дар якум ошона қарор дорад 25 квадрати метр. Об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, балкон ҳастад ки ремонташ гудета як 70 ва 80% ремонт дорад ки як комнаташ тайёра, ҳамин берунош нимкола мондага дӯстон ки хитон хай маълумоти аниқша мегирен, қатишон маслиҳат мекунен. Фурӯхта мешавад бо нархи 110 000 сомонӣ ки бо савдо ҳам дорад. Кадомтун агар харидор бошад рақамошон дар поёни видео метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти 100%ша гирем. Баъдорон шумо агар метавонед ҳамин квартира дошта бошед барои фурӯш ёки хона, мошин, замин дар номерои WhatsApp имо рой кунед. Мо дар видеои оянда реклама мегузорем. Аз шумо хоҳиш мекунем ки видеонавори моро дар имотон поделиса кунед. Раҳмат барои дастгириётон. 12 замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлидига ҳастад дӯстон қарор дорад дар ноҳияи аш дар райони муҷинчӣ. бардон аз ами хел маълумот 15 сотиқ замин ҳастад ки ва об свечам ҳастад лави раҳда қарор дорад ки ҷои беҳтарин ҳастад. метавонед ки ҷара хона кунед, метавонед ки боғ кунед ё ки ягон чизи дига ки ҷош ҷои беҳтарин ҳастад. симчӯб ва обшам ҳаст, яъне ки симчӯби свет ба пеш гузаштага метавонед ки уже сар кунед ҷамоати ориён мешавад. фурӯхта мешавад бо нархи 35 000 сомонӣ. баъдон аз намедонам ки дар 1 сотиқ бошад ёки дар 15 сотиқ ҳамина аниқша нагуфтиянд. аз шумо узри зиёд мехоҳам агар кадомтун дар хел замин дар кор бошад хай дигар маълумотша хитон мегирен. ин буд 13 та эълони мо то видеои оянда. дӯстон худо нигаҳбони ҳамаи шумо.